Ниса ба ҷараёни худи бозии футбол таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб мекунем. Дастаи Равшани Кулоб дар сафар бозӣ карда истодааст бо пироҳанҳои ранги кабуд. Тавре мебинед онҳо бозигарони дастаи Равшан партофти тӯб баҳри ин мавқеъ бевосита дар хати ҳамла бозӣ кунанд. Инҷо ҳуҷуми бозигарони дастаи Равшан хело вазъияти хатарнок аст. кӯшиши дуюмбораи аз дур шояд зарба мезанад. бале, хело зарбаи қавӣ ва бубинед ки чӣ ҳолати мушкил аст. инҷо ирсоли тӯбро мебинем. зарба бо сар иҷро мешавад ва гол. Чӣ гуна дар ин лаҳзаҳо ба футболбозони ҳосилот муяссар шуд то ҳисобро кушоянд. Салоҳиддин Эргашев ва бубинед чӣ гуна ӯ аз ин голи задааш истиқбол мегирад. ин карданро фаромӯш карданд дар ҳамон ҳолат. хуб бубинед чӣ гуна ирсоли тӯб сурат мегирад. зарба бо сар хело дақиқ аст. фирори навбатии ӯро мо мебинем ва акнун зарба мезанад. тӯб ба зарба рост буд сӯи дарвозаи. кӯшиш мекунанд ба ғалаба низ ноил шаванд. Ҷулиус Кваси паси бисёр хуби ӯ ба Шуҳрат Элмуродов. инҷо идомаи партофт ва ҳамлагари марказӣ тимаш ва бубинед ки инҷо ҳамла бозӣ карда метавонанд, аммо дар нақши ҳамлагари марказӣ як футболбоз ба Равшан шояд лозим шавад. дар ин байн ҳосилот боз як ҳуҷуми хатарноки дигар. Фатулло Олимзода дриблинги ӯро мебинем. тӯбро нигоҳ медорад ва акнун худаш зарба мезанад ва гол. аммо ин голро ҳоло бекор мекунанд. ҳолатҳое ки ба миён омад. хуб бале, тасдиқ мешавад. офсайд мо бори дигар мебинем. маълум мешавад ки офсайд маҳз дар ҳамон ҷо будааст. партофти ӯ. инҷо бубинед ки ҳуҷум давом меёбад ва шонси бисёр хуб барои зарбазанӣ. Алексей Фирсов. аз инҷо ирсоли тирвори ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ин вазъиятро тавре мебинед Жан Гатен бартараф мекунад. ва чӣ ҳолате ба миён меояд дар ин лаҳзаҳо. Махсумов бо тӯб дар дохили ҷаримагоҳи ҳариф аст. пас медиҳад инҷо ба ҳамдасташ Хайлоев. идомаи ҳамларо мебинем. зарба нест то кунун. талошҳои футболбозони дастаи Равшан идома дорад. қабули тӯб омода буд. аксулҳуҷуми дастаи Равшан. офсайд нест. ҳуҷумро давом додан мумкин. Ҷамшед Махсумов вазъияти хатарнок аст. худаш зарба мезанад ё ин ки пас медиҳад. худаш зарба зад, аммо бартараф шуд. мавҷи дуюми ҳамла. зарбаи навбатӣ ва ин зарба ҳам акнун бисёр пуршидату тангутанги ду дастае ҳаст ки баҳри ҳадафҳои бузурги худ талош мекунанд. Алексей Фирсов фурсати беҳтарин барои ӯ. дарвозабон баргардон ва ду дафъа севои бисёр олӣ аз сӯи Далер Азизов. ҳоло ҳуҷуми дастаи Равшан идома. тамоми имкониятҳо ва фурсатҳоро истифода барад. инҷо шонси навбатӣ барои дастаи Равшан ва Ҳамидулло Абдулҳамидов дар лаҳзаи охир тӯбро аз даст медиҳад. баъдан аз даст дод. боз як талоши дигари футболбозони Равшан. фурсати навбатӣ ҳам сарфи назар мешавад ва Саёди Ковус шуд. ва бубинед инҷо корти дуюми зарду аз майдон хориҷ карда мешавад Фатҳулло Олимзода. мо бори дигар ҳолате ки ӯ чӣ гуна бо як қаҳру ғазаб омада ба футболбози ҳариф бархӯрд. шиддати тамом идома дорад. Шарафҷон Солеҳов. вазъияти хатарнок аст. зарбаи ӯ. дарвозабон баргардон. навбати дастаи ҳосилотро мебинем. шиддатноки рақобат дар авҷи аълои худ ва қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон мешавад. рақобатро пушти сар мекунад. зарба аз вазъияти стандарти дида шуд, аммо ин ҳолат бартараф гардид. боз як ирсоли дигар. дарвозабон аввалин шуда ба тӯб мерасад ё на? бале. чӣ натиҷа медиҳад? Саёди Ковусшо партофти тӯб аз сӯи ӯ, аммо рост ба бозигарони ҳариф буд. ва мо шумо ҳоло ма саҳнаи такрории ҳамон ҳолатро мебинем. На дӯстони гиромӣ, дар ҳамин лаҳзаҳо садои уштаки худро баланд мекунад ва ҳатто ба даъвоҳои Саёди Ковусшо Рустам Нурматов нишон медиҳад ки 1 дақиқаи дигар иловатан аз он 7 дақиқае ки буд
бозӣ кардед. Ин дидор бо голи ягонаи ҳосилот ва бо ғалабаи онҳо хотима меёбад. Бисёр сипос мегӯям ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. То гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. Хайр.